аз пушти як аблаҳии он мард як оила шарманда шуд. ба ин мард занг мезаданд ва мегуфтанд ки зани ту фоҳиша шудааст ва худро дар интернет гузоштааст. ту агар ин қадр баномус будӣ, баор будӣ, ҳаёти он занро дар як лаҳза гирифту ба хок яксон кард. хеле ки мебинед, баъд аз эълон кардани аксияи калон закасо, шукри худо ки хело ва хело зиёд шуданд, мардум ҳам нағз бовар мекунанд. Акнун инҳо одамое ки аллакай 2, 3, 4 бор гирифта карданд, баъзан 5, 6 бор аллакай гирифтанд. ин закасое ки тариқи почта равон мекунем, аллакай упаковка кардем. инаш Краснодарский край будааст, инаш Санкт-Петербург, ин закасам Санкт-Петербург, инаш ҳам Санкт-Петербург аст. бачаҳои Санкт-Петербург хело фаъоланд. ёдрас мекунам ки мо дар Москав қарор дорем ва ба тамоми территорияи Россия равон мекунем. ин аз рӯи аксия А50 15500 рубл месад. чихол, стекло, доставка ҳама дарунаш ба А30 ҳам инчунин нархаш 13000. ин Redmi 8 5000 мАч ки 2 сутка зарядаш мебарад. ин бисёр барои мардуми мо чизи лозимӣ аст. ин Note 7 ҳам мо хело зиёд фурӯхтем, то ҳол ҳам мегиранд. ин ҳоло Redmi Note 8 ро ҳам хело зиёд мегиранд. ин телефон баъд аз Note 7 фаромад, телефони нав. ин бошад нархаш 13500 рубл месад. ин Note 8 Pro, ин ҳам яке аз телефонҳои беҳтарин. ин Note 8 Pro-ҳоро баъзеашро аллакай мо упаковка кардем. ин хайскрин, бачаҳози бисёр ватан меранд. қариб ки ҳар рӯз якчанд заказ аст барои падарка мегиранд. 7300, чихол, стекло, наушник, ҳамаш дарунаш ба. ин чихолу стекло бо А50 А30 падарка равон мекунем. ин коробкое ки мебинед, бо ҳамин коробка упаковка карда. ин пузуни клёнка ки мепечонем, равон мекунем. ина онлайн худамон дар ин ҷо печат мекунем. инам хел онлайн оплачена, мо ҳамин ҷо платит мекунем. шумо фақат паспортонро гирифта меравед почта, паспортро медиҳеду тамом, телефонҳоро мегиред, дигар ягон пули зиёдатӣ намеспоред. ина онлайн оплачена. ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, беташвиш бошед. мо аллакай дигар ба телефонҳо ҷавоб дода наметавонем, успед намекунем. ҳамин ҳисоб коргари нав гирифтем. ҳамкори мо ҷавоб метиҳад. агар овози бегона бошад, бехавотир, чунки ҳамкори мо аст. беташвиш занг занед, бародаро. салом дӯстон, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. имрӯз як мавзӯеро баррасӣ мекунем ки воқеан нанговар аст. ба наздикӣ як бародари тоҷики худамон ба ман занг зад. ӯ ҳайратзада буд ва хоҳиш мекард ки то расми урёни зани ӯро аз имо удалит кунем. хай биёед барои пурратар фаҳмидани шумо қиссаро аз аввал нақл кунам. хулоса, зану мард ба ҳам суҳбат мекарданд. ин бародарамон хоҳиш кард аз занаш то яъне як расми урён гирифта ба ӯ равон кунад. яъне ӯ ёд кардааст. занаш ҳам хоҳиши ӯро рад накарда, худро урён расм гирифт ва иштибоҳан дар истиёри имо, яъне дурӯзия гузошт. ин расм дар як лаҳза ба дӯстони ӯ, ба падару модар, бародарони ӯ, хешу табор, хулоса ба ҳамаи авлод ва чанд одамои бегона паҳн шуд ки ба ин мард занг мезаданд ва мегуфтанд ки зани ту фоҳиша шудааст ва худро дар интернет гузоштааст. акнун тасаввур кунед, оилае ки 5 дақиқа пеш чӣ қадар оилаи хуб, ранги Лайлӯи Маҷнун буданд ва пас аз 5 дақиқа ба чӣ мубаддал гашт. ин аз пушти кӣ буд? аз пушти як беақлии он мард. ин мард дарҳол ба ман занг зад, чунки бисёриҳо медонанд ки ман оиди имо видео мекунам ва хоҳиш кард. хоҳиширо имкони удалит кардан буд, лекин аллакай чанд кас он суратро нусхабардорӣ ва чанд каси дигар шояд ба телефонҳои худ гирифта буданд. ин интернет ҳоло як чизе шудааст ки яъне тире ки аз камон баромад, дигар баргардонда намешавад. хулоса ман роҳҳояшро гуфтам, удалит кардам, лекин аллакай тамоми хешу табору ҷӯраҳову ҳама он расмро дида буданд. акнун тасаввур кунед ҳоли он мардро. аз пушти як аблаҳии он мард як оила шарманда шуд. хай баъдан пас аз як ҳафта бо он мард ҳамсӯҳбат шудем. ӯ мегӯяд ки яъне номусам набардошт, ман занамро ҷавобашро додам. ту агар ин қадр баномус будӣ, баор будӣ, хай шояд билет мегирифтӣ, назди занат мерафтӣ, агар ин қадр ёд карда бошӣ. охир акнун тасаввур кунед, худ фикр кунед. дар ин ҷо магар ҳамун занаш гунаҳгор аст? акнун падари модари ӯ зан, бародарони ӯ зан,
авлоди ӯ зан фикр кунед ба чӣ ҳолатанд. акнун фикри он занро кунед. як ҳаёти он занро дар як лаҳза гирифту ба хок яксон кард. дӯстони азиз, ҳангоми гуфтугӯ бо занҳои худ боэҳтиёт бошед. аз онҳо чунин хоҳиш накунед, чунки интернет, смартфонҳои нав, яъне тараққиёт нав ҳоло ба мо рафта расидааст. шояд онҳо бисёр ба иштибоҳ кунанд ё ин ки ба хатогиҳо роҳ диҳанду дар як лаҳза оилаи худро ба замин яксон кардаву ҳам худро ҳам тамоми оилаю авлоди худро шарманда кардан лозим нест. агар ҳарчанд ки занҳои шумо доно ҳам бошанд, вале дониста бошед ки нафари сеюм шуморо назорат мекунад. вақте ки шумо суҳбат мекунед, бо телефон гап мезанед, ҳамеша дар фикри дошта бошед ки яъне ғайр аз шумо ҳамсӯҳбататон каси дигаре шуморо назорат ё ин ки гӯш мекунад. барои тасдиқи гапҳоям ба шумо якду мисол меорам. мана агар дар телефоном авиабилет коҳем, дар фейсбук медорем, дар инстаграм медорем, дар одноклассник медорем, ба ҳама ҷо ба мо авиабилет, сайтҳои авиабилет ҳам хел чизҳоро равон мекунанд. ё ин ки масалан аз пеши ягон KFC 2-3 бор мегузаред, дар шумо реклами ҳамон KFC меояд. ба чӣ сабаб инро гуфтам? ба он сабабе ки имрӯзҳо ҳар як ҳаракати мо, ҳар як интереси моро, яъне тариқи интернет назорат мекунанд ва ҳамаи ин маълумотҳоро ҷамъ карда ба ҳамон сервисҳо равон мекунанд, ба рекламодателҳо аниқтараш. яъне интереси моро рекламодателҳо фаҳмида ба мо ҳамон рекламаҳоро равон мекунанд. хулоса инчунин масалан дар телефон агар як 3-4 бор масалан Санкт-Петербург гӯед, баъдан мебинед ки яъне отел дар Санкт-Петербург, яъне авиабилет Санкт-Петербург, яъне ахборҳои Санкт-Петербург, аллакай ҳама информатсиё дар бораи Санкт-Петербург ба шумо равон мекунанд. ана хулоса бароред. аз ҳамин рӯ маълум мешавад ки ҳар як ҳаракатҳои мо ҷамъ карда ба сервисҳо равон карда мешавад. биёед боэҳтиёт бошем ва ҳаёти худро зери хатар нагузорем. онҳое ки маро дида истодаед, боварии калон дорам ки ҳар яки шумо ба ин монанд як ё ду воқеаро аллакай фаҳмида бошед. ғайр аз ин бисёр муҳоҷироне ҳастанд ки то ҳол бо оилаашон ҳамин гуна алоқа доранд, яъне бо шояд урён гап мезананд ё ин ки расмҳои урён равон мекунанд. вале хушбахтона то ин вақт шояд фош нашуда бошад. ба шумо мегӯям ки ин корро дигар накунед ва ҳоло ҳам дер нашудааст. шояд шумо ҳам рӯзе ба чин ҳолат гирифтор шавед. аз ҳамин рӯ илтимос мекунам ки ҳамин корро бас кунед, чунки ин имонею як бало шуд. ина дар хона мешинед, мебинед касе номери маро дар имо дабавит кард. ман намедонам аз куҷои кадом як одами бегона, аллакай ман огаҳ ҳастам. инчунин монанди як карта, яъне сети ҳаст, дар имо пайдо шуд ки яъне мебинед дар гирду атрофи шумо ки имо дорад ва агар сети бошад, яъне шуморо мебинанд. рафтаву як ҳамсояи бадбахт ё бадрафторе доред ки шояд дар имо бинад зани шуморо сети ва ба ӯ нависад ё ин ки занг занад. акнун хело зани баимоне ва худотарсе лозим ки зуд ӯро заблокироят кунад ё ин ки ба шавҳараш гӯяд. агар не, шояд оқибати ин оилаам ба вайроншавӣ омада расад. хуб дӯстони азиз, наворро ҳатман ба дӯстону наздикону хешу табори худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд ва касоне ки бо ин кор машғуланд, шояд ки пас аз ин видео ақлҳои худро ба кор даровардаvu аз ин кори зишт даст кашанд. ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. ба шумо оилаи солимро таманно мекунам. хайр. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. закасҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз дута хайскрин закас дорем. якта 5та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, дута дига дар инҷо, якта дар инҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада дар инҷо чӣ хеле дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 1-5-6 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка ба тати маҳкам карда
این коробка رو جا میکنیم. اینطور جا میکنیم. کامپیوتری خودمون که اینا پیچاد میکنیم. این سان پتربورگ بود است. با این سکوچو محکم میکنیم. سکوچوی پوچتا. نمیخواد تلفن به یکم پرابلم رفته میرسد. شغل دستم با. همین коробка مثل همین انامینو سکوچ میشود. همین خیلی первый класс و обычный هر خیل روان میکنیم. دا ما اینجا نوتبوک داریم. خودمون آنلاین پولی پوچتا همینجا میسپاریم آنلاین заполнять میکنیم همشه. و اینجا با نویسندگی که آنلاین اپلاچنا. و این کاردون هایی که در اینجا شما میبینید از همین کاردون ها ما همین коробка ها رو تیار کرده. چنین بردیجان تیار کرده است. من همین خیلی تیار کرده تلفن ها در داخلش مونده با پلیونکای پوزرچتی پیچانیده و شما روان میکنیم. من هم خیلی коробкача تیار میشود. خب این دو تا ردمی نوت 8 رو باید امروز استیکلو زده روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش میکنن که کشوده استیکلو زنید. این تلفن رو باید ما استیکلو زنیم بعدا روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش کردن. این ردمی نوت 8 کبود بوده. میکنی اینش هم دوتا دیگرش коробка نقشوده روان میکنیم. کسی که خواهش میکند خیلی میگیریم. دوستان عزیز تلفنچه نوت 8 تلفنچه های بازی مرحمت کنید. ها ما خریدیسیم. دور دراز شد. دوستان عزیز ویدیو زنگ زنید. ناوشنیک ها هم هستن. من ناوشنیک ها هم روان میکنیم. به تشویش میگیرین. خب دوستان عزیز رقم هایی که میبینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنوری روسیه روان میکنیم به تشویش.